ассалому алайкум зиндаи саломату хонобод сарбаланд бошед. Мунира Ҳакимоваро мешинохтед? касе агар мешинохта бошад дар комментарӣ нависед. Он кас натоқи барҷаста, як чӣ мегӯям, натоқи якум дараҷа, болодараҷа, олидараҷаи вақти СССР ва баъд аз СССР дар вақти чӣ будам, истиқлолияти Тоҷикистон. Он кас дар вақти ковид аз дунё гузаштанд. Ман дар ютуб тамошо кардам. Он кас ҳамин гуна сухане мегуфтанд, ки сухани ӯ дили инсонро ҳамин хел шод мегардонид. ҳамин хел суханҳое мегуфтанд, шумо баромаддошро тамошо кардагед, я намуд суханҳо мегуфтанд бо шеъру таронаҳо, шеър мегуфтанд, ки тамошобинро ба худашон ҳамин хел ҷалб мекарданд, диққат ҷалб кунанда буданд. Инчунин ман онро тамошо кардам, видеоашро духтараш баромад кардан, лайк кардаги буданд, дар ютуб гузоштаги буданд наворҳояшро. ман хело дар ҳаққи он кас дуо кардам. худованд раҳматашон кунад, ҷояшро ҷаннат иншоалло ҳастанд, ҷаннатил фирдавс иншоалло ҷояшон бошад. ва мо бояд ки дар ҳаққи онҳо дуо кунем, дар ҳаққи Мунира Ҳакимова дуогӯ бояд бошем, дар ҳаққи тоҷинисо Саидова дуогӯ бошем, дар ҳаққи Бахтиёр Раҳимов бояд ки дуогӯ бошем, дуои хайр бояд кунем. илоҳо худованд гуноҳҳои ҳамаашонро бахшида бошад иншоалло ва ҷаннатил фирдавс ҷояшон шуда бошад, чунки инҳо ҳамаашон хизматҳои шоистонаи ватанро карданд. ино ҳамашон дар хизмати шоистаи ватан буданд. тоҷикистони азизамон, доимо ман ба шумо мегӯям, ки донишмандони моро, маҳорат дорандаи моро, ино ҳамашон инсони бо маҳорат буданд. инҳо бо маҳорат, бо малака, инҳо инсонҳои худодод. Анамин Мунира Ҳакимова худодод натоқ буданд. таланташон ба ҳеҷ кас дар дунё ба он кас баробар шуда наметавонист. Бахтиёр Раҳимов бинед, ба он касам ба баромади он кас ҳеҷ кас дар дунё наметавонад баромаде ки он кас мекарданду мисол ки ҳаққонӣ мисол тақлидкорӣ мекарданд. ё ки Тоҷинисо Саидоваро бинед, чӣ гуна мисол ки вай саҳнаро бозӣ мекарданд, дар нақш худашон чӣ гуна мебозиданд, ки ҳеҷ кас монанди он кас бозида наметавонистанд. ман намегӯям ҳаматони азиз, дар ҳаққи ҳамаи инҳо бояд ки мо дуои хайр кунем ва гӯем худованд ҷойҳояшон ҷаннату фирдавс шавад. ҳамаи гузаштагони мо ва ҳамаи ин натоқи номдори мо Мунира Ҳакимова иншоалло ҷояшон ҷаннату фирдавс бошад. ба ҳамаи оила ва наздикон ва ҳаммаслакон, ҳамкорон, ҳамкасбону мухлисони Мунира Ҳакимова инчунин ҳамдардии худамро баён мекунам ва доимо дуогӯ ҳастем. ва инчунин ман касеро ки фаҳмам дар ютуб ки аз дунё гузаштааст, хоҳ ӯ мисол ки дида бошам ба монанди Тоҷинисо Саидова, хоҳ ки дида бошам ба монанди Бахтиёр Раҳимов, хоҳ ин ки надида бошам аз наздик ба монанди Мунира Ҳакимова, ман дар ҳаққашон дуои хайр мекунам ва ба номашон хатми Қуръон ҳатман мекунам иншоалло. барои чӣ? барои ин ки онҳо ҳамдини мо мусалмон буданд, аз дунё гузаштанд. Мунира Ҳакимова, Тоҷинисо Саидова ва Бахтиёр Раҳимов ва ҳамватани мо буданд, ҳамзабони мо буданд, ҳамиҳани мо буданд. мо бояд ки доим дуои хайр кунем ва ҳамаи шумо тамошобинони ман дуои хайр кунед ва касе аз шумо ки қуръонхон бошад, хатми Қуръон ба номи ҳар яке кас инҳо кунед, савоб барои шумо дар ин дунё ва дар қиёмати шумо мешавад иншоалло. хоб, бори дигар ҳамдардии худамро ба наздикон ва ҳамватанон ва хештаборони Мунира Ҳакимова баён мекунам. ҳамдардии моро қабул кунед ва сабри ҷамил барои ҳамаи хештаборон Мунира Ҳакимова ва мухлисонаш ва ҳамватанонам таманно дорам аз даргоҳи Аллоҳ таоло. Амин я раббал аламин. ҷаннатул фирдавс иншоалло ҷояшон бошад Мунира Ҳакимоваро ва хатми қардаи маро Аллоҳ таоло ба даргоҳаш қабул карда бошад иншоалло ва дуоҳои ҳаррӯзаи манро дар ҳаққашон Аллоҳ таоло иншоалло ки қабул кунад. амин я раббал аламин. шумо инчунин дуо кунед дар ҳаққи ҳамаи ин касоне ки ман видео кардам. хоб, миннатдорам аз шумо. лайк монед дар ҳамин видеоҳои ман, хусусан ба номи анамин инсонҳое ки хизмати халқу ватанро карданд. илтимос лайки бисёр монед, поделиться кунед ва комментарии хушнависа ва подписаться кунед. хоб, миннатдорам аз шумо. амин я раббал аламин.